салом, хуш омадед ба дарси навбатии мо дар барномаи скичап. чӣ хеле ки дар ёдтон аст, дар дарси гузашта мо бо ҳамроҳи шумо тарзи сохтани деволҳо ва буриши паёмҳои дару тирезаҳоро айхид кардем. Кадоме тамошо накардаед? Подсказка болода мебурояд, марҳамат гузарен, тамошо кунем, баъдан ба дарс гузарем. имрӯз мо дар дарси навбатимон чӣ кор мекунем? ҳамин деволҳоро сохтем, акнун дарунашо бо мебеле, бо ашё, бо дигар чизҳо пур мекунем, яъне месозем. дар ин дарси имрӯзамон мо ай кухни сар мекунем. пеш аз дарса сар кардан подписатсия мекунем, лайка ёдмон намебарем. ай шумо ҳечӣ намерава, ман хирсанд мешавам. хоб, сар мекунем ай кухния. мақсад чӣ хеле ки дидестем